салом ба ҳама бародаро подписчикои канал, хуш омадед ба канали мо. Дар имрӯза видео ман ба шумо як беҳтарин программаро нишон медиҳад, ки ҳатман кори шуморо осон мекунад. Бо ин программа метавонед дар телефон бо якчанд программа кор кунед ва ба программа дохил мешавед. Ҳамин программа аст. Программаро метавонед аз Play Market дастрас кунед. номи программа Split Screen Launcher. ба программа дохил мешавед ва дар инҷо дар пойон шорт пахш мекунед ва дар инҷо плюс якумро пахш мекунед. метавонед дар экрани телефон бо ду программа баробар кор кунед. дар инҷо мо ягон программаро масалан иморо мегирем, дар дуюмаш боз имои дигари амонро мегирем ва дар инҷо се пахш мекунем. добавид. мана бародаро ярлик создан на главный экран ба экрани мо баромад. ина бародаро чӣ тавре ки дидед дар экран баромад имоҳо, инҳоро бо баробарӣ мекушоем ва чӣ тавре ки дидед бародаро ҳар ду имои мо дар экран баромад. метавонед бо инҳо баробарӣ истифода кунед ва бародаро видеоро то охир бародаро видео бо ҳамин ба охир мерасад. ба шумо маъқул шуда бошад лайк монед, ба канал подписатсия карда обуна шавед. бародаро видео бо ҳамин ба охир мерасад. видео ба шумо маъқул шуда бошад лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.